тоҷикистон бо табиати нотакрор ва мавзеъҳои сайёҳии худ ҳар сол ҳазорҳо сайёҳро ҷалб мекунад, ки дар он тамошои кӯҳҳои сар ба фалак кашида, рудхонаҳои шаффоф ва фарҳанги кӯҳан бо ҳам омезиш ёфта, хаёлоти афсонавии онҳоро ба воқеият табдил медод. зеро ҳар гӯшаи ватани мо барояшон гуворову беназир менамуд. бештари сайёҳони хориҷӣ баъд аз омадан ба Тоҷикистони беҳишосо, дидани манзараҳои дилфиреби кӯҳсор, ёдгориҳои бостонӣ ва расму оини миллии мардуми тоҷик хоҳиши дубора омаданро мекунанд. яке аз ин мавзеъҳои сайёҳӣ дараи Пичандар мебошад, ки дар ноҳияи Варзоб қарор дорад. баъд аз чанд лаҳзае сафари навбатии мо ба ин мавзеъ оғоз мегардад. ҳангоми омодагӣ ба сафар, сайёҳон оиди ин мавзеи сайёҳӣ суҳбат карда, маълумотҳои ҷолибу тарихии онро аз якдигар мегирифтанду миёни ҳам аз мавзеъҳои зебои кишвари азизамон, ки қаблан сафар карда буданд, ёдовар мешуданд. сафари мо ба самти мавзеи сайёҳии Пичандар оғоз ёфт ва аз ҳар маконе ки гузар мекардем басо диданию ҷаззоб буд, ки роҳбалад вобаста ба таърих ва ҳолати воқеии маконҳои тамошошуда маълумот медод. дар яке аз минтақаҳои ноҳияи Варзоб мо қарор гирифтем ва роҳбалад аз санги ғайриоддие, ки дар ин макон ёфт мешуд, ба сайёҳон маълумот медод. ин санг ба худ номи флоритро гирифта, ки дар ҳақиқат ҳангоми ба он нигоҳ кардан ба мисли моҳ медурахшад. иштирокчиёни хатсар аз дидани ин ба ваҷ омада ба ҷустуҷӯи санги флорит пардохтанд. масофаи роҳ дар масири шаҳри Душанбе то ноҳияи Варзоб тақрибан 30 километр буда, пурра асфалтпӯш карда шудааст. табиат як омили муҳим бошад. истиқлолияти давлатии мо, ки наздик ба 35 сол аст дар ин фазо тантана дорем, паҳлӯи дигарест. ҳар нафар метавонад дар фазои сулҳу ваҳдат аз имконоти сайёҳии кишвар истифода бурда, ҳамзамон рӯҳияи ватандӯстӣ ва ғурури миллии худро баланд бардорад. баъди убури чандин мавзеъҳои тамошобоб, расидем ба деҳаи Пичандар, ки боду ҳавои хелу форам атрофро фаро гирифта буд. роҳбалад ба иштирокчиёни хатсар пеш аз оғози сайёҳат аз шарту шароит ва имконоти ин мавзеъ маълумот медод.
сайёҳони мо сӯи дараи пичандар ки макони сайёҳии он дар қисмати боло ҷойгир буд роҳ пеш гирифтанд. دوستداران سیر و سیاحت، ما بعد از یک چند لحظه ها رسیدیم به موضع سیاحتی پیچاندر که موضع خیلی زیبا است و آبی که در پس نام میبینید از دوست هم آمده با هم آموزش مییابند که با نام آب دعاور میان مردم این منطقه نام گرفته است که یک فضای خوبی را برای سیاحان تقدیم میگرداند. оиди мавзеи сайёҳии пичандар ки макони сайру сайёҳат барои ҷаҳонгардон ҳисобида мешавад, яке аз сокинони ин деҳа Хайриддин Ҳаитов ба мо маълумот пешниҳод намуд. ҳам боду ҳавои тоза дорад ва ҳам оби тоза дорад. аз ҷиҳати экологӣ оби тоза аст. ин обе ки мебиёд ҳама аз чашмасорову ва дар он баландӣ, дар баландии 1700 метр кӯл аст. бо чуқурии 30 метр, қариб 30 метр аст. ҳамонҷо кӯл аст, пиёзор мегӯм. ҳамин обо ҳамаш ҳамон кӯл мебиёд аз чашмаҳо. баъдан ҳамон барфе ки боқӣ мемонад, тарма, ҳамин обо бисёртар ҳамон тармаҳо мебиёнд. иштирокчиёни хатсайр барои истироҳату фароғат ва омода намудани хӯроки нисфирӯзӣ маконеро интихоб намуданд ки ҳавои хелу соф ва муҳити ором атрофро фаро гирифта буд. оилаи Хайриддин Ҳаитов барои меҳмондорӣ аз сайёҳони мо ва омода намудани оши бурида машғул гардид ва якчанд иштирокчиёни хатсайр низ ба ӯ ёрӣ расониданд. пичандар яке аз деҳаҳои кӯҳнаи барзоб ба ҳисоб меравад. аз шаҳри душанбе то ҳамин деҳаи пичандар 52 километр аст. 52 километр аст. як мавзеи бисёр базеб дорад, бисёр дилхуш дорад, табиати бисёр дилхуш дорад. имрӯз бо меҳмонони дохилӣ ва хориҷа аз Бразилия, аз Ӯзбекистон ҳозир доранд. сафар кардем. мақсади асосии мо шиносоӣ бо зисти маҳал, мардуми маҳал. бо имрӯз мардуми маҳал ба мо хӯроки таоми миллӣ тайёр мекунанд. оши бурида ки ҳозир мардум ҳамаш ҳамин хӯрока интизор ҳастанд, бо чашми худ диданӣ ҳастанд. мақсад ҳамин аст ки мо сиёсати ҳукумата пеш бурданӣ ҳастем ки то ки мардум аз таъриху урфу одату маданияти тоҷик, рафтору кирдори тоҷик, меҳмондории тоҷик шинос шавад. дар ин пичандар чормағзҳои бисёр кӯҳна ҳастанд, қадима ҳастанд. дар ин ҷо дарахтҳои бодом, писта бисёр ҳастанд. пас аз омода шудани оши бурида бо ҳам нишаста басу самимию фароғатофар тановул менамуданду сайёҳати имрӯзаро бо шавқ миёни ҳам қисса мекарданд. Мы
часто отдыхаем за городом. Вот на данный момент мы находимся на Варзобском ущелье в селе Пичандар. мо зуд ба сайру саёҳат мебароем ва айни ҳол дар мавзеи саёҳии Пичандар қарор дорем. боду ҳавои хелофорам дорад ва дарёчае ки инҷо равон аст бо овози ғулғулаи худ диққати ҳар сайёҳро ба худ ҷалб мегардонад. истироҳати хубе кардем ва миннатдории худро ба ташкилкунандагони ин хат сайр мерасонем. ба сайёҳон тавсия медиҳем ки омада аз ин гуна маконҳои зебо дидан намоянд. Всем советуем, обязательно приезжайте, ходите, особенно в нашем возрасте, это нужно ходить. Это здоровье, путешествуйте, друзья. фазои муносиб, табиати форам, имконоти хуби сайёҳӣ иштирокдоронро тарки ин мавзеъ душвор буд. муҳимтар аз ҳама дӯстони нав пайдо кардаву миёни ҳам табиати афсунгари диёрро васф карда дар беҳтарин маконҳо аксбардорӣ карда ба ин васила дар ташвиқи мавзеъҳои сайёҳӣ худро масъул медонистанд. ҳарчанд тарки ин мавзеъ душвор буд, вале иштирокдорони хатсайр бо ҷаҳони таассурот ва хотираҳои ширин аз ин мавзеъ рахт ба Душанбе бастанд. ҳамагӣ шукргузору сипосманд буданд, ки чунин табиати зебо ва фазои муносиби сайёҳӣ кишвари онҳо Тоҷикистон асту аз ин имконот ба хубӣ истифода мебаранд. дӯстони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи хатсайр. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дорад. хайр, бо мо бимонед.